футбол бе бурду бохт намешавад. Футболбозон дар корномаашон муддате хубу бад бозӣ мекунанд ва аз ҳама зебо ҳамон лаҳзае аст ки онҳо ба худ омада ҳамаро дар ҳайрат мегузоранд. ҳоло бошад мо 10 футболбозеро мебинем ки айни ҳол камбек кардаанд. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. 1x сарпарасти эҳсосоти футболӣ. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Touchfoot. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Якум, Решфорд. ҳамлагари Манчестер Решфорд дар мавсими 2021-2022 он қадар ҳунари хуб нишон додан натониста буд. Дар финали Евро бо Англия пеналтиро задан натавонист, ки ба ӯ таъсири бад расонид. Ҳамчунин финали Лигаи Аврупо бо Юнайтед барои ӯ бо хушӣ анҷом наёфт. Тамоми мухлисони Юнайтед ба бадбинӣ оғоз карданд ва агар ҳамон замон ҷоми ҷаҳон тобистон баргузор мешуд, Решфорд ба тими миллӣ роҳ ёфта наметавонист. ҳамлагари 25 сола болои худ кор кард ва таҳти сармураббии Тенхак ӯ ба формаи қаблиаш баргашт. голи задааш муқобили Ливерпул ва ассист муқобили Лестер, 2 голу ассист муқобили Арсенал ӯро дар Премер-лига дар моҳи сентябр беҳтарин бузингар гардонид. дар ҷоми ҷаҳон ҳам ҳунараш беҳтар гашт. дар 3 бозӣ ба майдон баромада 3 гол зада худро дубора ситораи даста намуд. дар мусобиқа беҳтарин нишонзан гашт ва дар Юнайтед ҳам ҳамин вазъро дорад. Решфорд дар ҳақиқат камбек кард ва кӯшиш дорад беҳтар аз ҳама давру замон гардад. дуюм, Габриэл Жезус. гузариш ба Арсенал назар ба оне ки бозингари захиравӣ буд, барои Жезус таъсири хуб расонид. дар Сити ӯ имкони бештарро аз даст медод. ана дар Арсенал бошад, ӯ бозингари муҳим ва фоидабахш гардид. буданаш дар ҳайат барои даста кӯмаки зиёд расонида истодааст. 11 гол дар 14 бозии Премер-лига ӯро беҳтар аз мавсими қаблӣ ки 17 гол дар 28 бозӣ дошт кард. дар соли пешин бошад 13 гол дар 29 бозӣ дошт. сеюм, Бруно Фернандеш. баъди ба Юнайтед омадан Бруно ҳам беҳтарин шуду ҳам ноком. рӯзҳои аввал ӯ дар Манчестер ному бонги зиёд баровард. баъди омадани Роналдо Бруно нопадид гашт ва натиҷае нишон намедод. дар мавсими аввал 15 гол дар 14 бозӣ ва дар умум 29 гол дар 37 бозӣ дошт. аммо бо Роналдо ӯ 16 гол дар 36 бозӣ заду халос. мавсими ҷорӣ бошад вазъ начандон хуб аст ва дар ҳисобаш 4 гол дар 15 бозӣ дорад. камбеки Бруноро аз мусобиқаи ҷоми ҷаҳон гӯем хуб мешавад. ӯ бо 5 гол дар 4 бозӣ нақши калоне дар мунтахабаш дошт ва ҳамчунин яке аз беҳтарин нимҳимоятгарон дар мусобиқа буд. бо эҳтимоли зиёд ӯ дар дастааш ҳам ба формаи қаблӣ бармегардад ва мо боз Брунои қаблиро хоҳем дид. чорум, Ҷака. ҳунари зебои Ҷакаро дар мавсими ҷорӣ дида гуфтан мумкин аст ки Артета бо Арсенал хуб кор карда истодааст. Ҷакае ки мухлисон намехостанд дастбанди капитаниро дошта бошад, ҳоло бозингари асосии даста гардидааст. сутуни Арсенал ки дар мавсими қаблӣ 3 гол дар 27 бозии Арсенал дошта буду, соли қабл 3 гол дар 31 бозӣ зад, ҳоло бошад 7 гол дар 16 бозӣ задааст. камбек зебо шуда истодааст барои Ҷака. панҷум, Марсиал. Антони Марсиал ба формаи беҳтарини худ бозгашт дорад. ӯ мавсими 2019-2020 24 гол дар 32 бозӣ ба самар расонид. баъди он бошад тамоман дар худ набуд. на бозиаш хуб мерафт, на натиҷаҳо қаноаткунанда барояш гаштанд. Юнайтед ба ӯ дигар ягон умеде надошт, вале дар вақти Тенхак ӯ худро нишон доданро сар кард. ӯ аллакай 5 гол дар 7 бозиро ба қайд гирифтааст ва ҳамин хел идома ёбад, мо камбеки ӯро ҳам хоҳем дид. шашум, Гризман. гузариш ба Барселона замони душворе барои Гризман гашт. ӯ тамоман одат кардан натавонист ва Гризмани Атлетико буда дигар намоён намешуд. хушбахтона ӯ ба қароре омад ки ба Атлетико бармегардад ва дубора худро эҳё месозад. ӯ аз 8 гол дар 29 бозии Ла Лига имсол ба 11 гол дар 15 бозӣ мубаддал гашт. аз ҳама нуқтаи муҳим барои Гризман ин мусобиқаи ҷоми ҷаҳон гашт. ӯ бешубҳа дар рӯйхати беҳтарин бозингарони мунтахабаш ва ҳамчунин кулли мусобиқа ҷой дошт. албатта ки Диего Симеоне забони ӯро фаҳмида тавонист. ҳафтум, Кепа.
камбеки зебо ана ҳамин бача карда истодааст. Аз бадтарин сармоягузорӣ дар таърихи Премер-лига ба беҳтарин натиҷаи камгол дар мавсими ҷорӣ мубаддал гашт. Кепа айни ҳол 80% бозиҳои бидуни голсардиҳӣ дорад ва рӯз то рӯз беҳтар гашта истодааст. Ба осонӣ дарвозабони рақами 1-ро аз Менди гирифт ва чанд вақт пеш ба дӯстдухтараш пешниҳоди оиладорӣ кард. Ҳама чиз барои дарвозабони испанӣ хуб рафта истодааст. 8. Неймар ҳанӯз ҳам ҳамон бозингар аст, вале аз мавсими 2019-2020 вақте бо ПСЖ дар Лигаи Чемпионҳо ноком гашт, ҳеҷ ба худ омадан наметавонист. Дар бозиҳои муҳим ноком шудан таъсири бад ба ӯ расониданд. Ҳамаи ин бошад то оғози мавсими ҷорӣ идома ёфт. Ин мавсим Неймар тамоман дигар бозиро нишон медиҳад ва дар рӯйхати топ бозингарони аврупоӣ шомил аст. Ӯ дар 21 бозӣ анҷом дода 28 гол дар ҳисобаш дорад. Ин шумора аз дигар ситораҳои ПСЖ Мбаппе ва Месси беҳтар ҳастанд. Бо ин равиши кор ӯ аниқ дар ПСЖ муваффақ хоҳад шуд. 9. Месси. хеле чанде пеш гуфтем Месси дар 19 бозӣ 26 голро ба самар расонидааст, вале ин 10 голи задааш дар 7 бозии Аргентина дар ҷоми ҷаҳонро дар бар намегирад. Албатта ин шумораҳо барои Месси арзанда нест, вале натиҷаи пешин 6 гол дар 26 бозӣ ва дар топ 30 номзади тӯпи тиллоӣ шомил нашуданашро дида гуфтан мумкин аст ки камбек дар корномаи Месси шуда истодааст. Натиҷаҳои кунуниро дида ҷоми ҷаҳонро ба даст оварданаш албатта ки камбек барои ӯ аст. Аз номзад нашудан барои тӯпи тиллоӣ мавсими қаблӣ ба шумораи рекордии 8 расонидани ин нишондод хело наздик аст. 10. Алмирон. Микел Алмирон барои Ньюкасл фоидаи калоне дода истодааст. Вақте ки дар Атланта Юнайтед дар МЛС буд, на чандон чашмрас менамуд. 17 гол дар 30 бозӣ дар соли 2017 ва баъдан 25 гол дар 32 бозӣ дар соли 2018. Ӯ беҳтарин шуда истодааст. Ньюкасл ӯро таги чашм карда соли 2019 харидорӣ кард. Вақте ба Англия омад, талошаш дучанд гашт. 16 гол дар 36 бозӣ дар мавсими 2019-2020, 5 гол дар 34 бозӣ дар соли 2021 ӯро ба ақиб гӯё мебурданд. Вақте Грилиш оидио ҳарф зад, Алмирон гӯё тамоман дигар одам шуд. Ҳоло 10 гол дар 17 бозӣ дорад ва бо ҳамин ором шуданӣ нест. Барои Алмирон ин мавсим шояд беҳтарин дар корномааш гардад. Ба шумо кадом камбек писанд омад? Дар комментария нависед ва пайгири мо бимонед дӯстон.